ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи печкоҳ мешавад. Эконом печкоҳи Узбекистон 5-6 намуд печкоҳ ҳастаи дӯстони азиз. ҳозирашда наличида ҳаст. Касоне ки соли гузашта гирифтанда успед кардагӣ набуден, марҳамат ҳаракат кунен. Печкоҳ ҳастай. Дастсафка ба тамоми ҷо дорем. Раҳои дур дастсафкаш ба маслиҳатай, раҳои наздик боша бепул айсоби мо дастсафкаш. Суроғаи мо ноҳияи дӯстӣ, собиқ ном яъне Ҷиликӯл. Касида интересни бошад. Рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Касида кадом намуд печка маъқул мешавад муроҷиат мекунем. Фақат телефону фақат ватсапу имо телефон кор намекунад дӯстони азиз. Печкои оҳани ғавз қатъиам дорем, оҳани 3 мм қатъиам дорем, 4 мм қатъиам дорем. ҳозир дар давоми видео маълумотоша метем, кадомиш чӣ хелияй, размериш чанқай, ҳамаша мегем. Кадомиш ки маъқул шуд муроҷиат мекунем печкаи фалон сума гуфта. Ана якум печка 1150 сума. Эконом печка размерош 60 ба 35 болош, размери катёлаш 20 ба 22, дар комплектиш ҳам хел якта аловкувак хокстаргирак дорад. Дари бологӣ, дари поёнгӣ, тавош чугунӣ мешавад. И ҳам ҳезмда мешавад, ҳезма майда-майда када партоинам бемалолай. Кумурда мешавад. И эконом печка, и сатилиш қатӣ кумур намерезен дар дурунош. Ҳамин 2 кило 3 кило партофта мебинед, дар 12 соат 7 кило 8 кило расход дорад. Камакак ҳезм қатӣ як хонаи калона бемалол гарм мекунад. И дуюм печка 1500 сума. И фирменни печка қабурғадор дуқавата краска кардагия, краскаош намесӯзад. Ҳамин қафош ҳам хел полкаи гулдор дорад. Любой печкаро ки гирифтен якум аловша берунда мекунен, краскааш хоқ мешавад, бӯи краска, бӯи оҳан мебурояд, баъд хонада мечаспонед, бемалол истифода бурдан мегиред. Размери ишам 60 ба 35. Дари болонгӣ, дари поёнгӣ дорад. Дари болонгӣ дари асосӣ мешавад. Дар комплекти ишам ҳам хел хокстаргирак, аловкувак ҳами ду вазифаро иҷро мекунад ҳамин чиз. Иша чӣ хеле ки гуфтем қабурғадорай, размерош 20 ба 22. Ин ҳам тавош чугунӣ мешавад, бемалол ҳам ҳезмда, ҳам кумурда истифода бурдан мегиранд. Тавош ҳам хел тағурача дорад. Ана планкае ки дидестен барои ҳаворо пасту баланд кардан. Вақти алов дар доданда нимша ҳуй карда мемонед, алов ки хушро дар гирифт, баъд 1 сантиметр 1.5 сантиметр ҳуй карда мемонед, майда-майда сӯхтан мегирад, хонатона гарм меқапад. Анам хел дӯстони азиз, анаи бошад сеюм печка. Болош гулдор 1550 сум нархаш, қафош полка дорад, полкаи гулдор, болош ҳам гул дорад. Ишам ҳам хел размериш 20 ба 22, болош 60 ба 35. Дари болонгӣ, дари поёнгӣ дорад. Дар комплектиш хокстаргирак, аловкувак, ҳамин ду вазифаро иҷро мекунад ҳамин чиз, ҳамин симак. иам чӣ хеле ки гуфтем ҳам ҳезмда мешавад, ҳам кумурда. Тавош чугунӣ мешавад ишам. ғавсии оҳанош дӯстони азиз 3 мм ҷои асосиш, дигар ҷош бошад 2 мм мешавад. баъд печкаи 4 мм ҳам дорем, ҳозир баъдишам нишон метем. Анаи тағурача хокстар ҳамиҷа хокстарои майда худаш мерезад, хокстарои калона тағурача ҳам хел поёни дарда мемонед, май аловкаша қатӣ мекашем, сразу меғалтад дар ҳамин тағурача. Беҳад чизи осонай, чизи удобнияй, газ сар наметиҳад дӯстони азиз. Анаи бошад печкаи бекраска ҳам бошад, оҳани ғавз қатия, қафоша ҳам хел полкаи оддӣ дорад, неки оҳанаш ғавзай, оҳанаш 4 мм тоза худам чен карда дидагиём. Рулетка қатӣ даже то миллиметроша. Ишам ҳам хел хокстаргирак дорад. Размери и бу калонтарай, дарошам калонтарай, катёлшам, катёлаш 25 ба 25. оҳанаш 4 мм. И ҷойи хунукдам бемалол мешавад. Тарафи помир, ғарм, тарафҳои хунукидам, минтақаи хунукидам бемалол мешавад. Ишам ҳам хел тағурачадор. Хоб нархи бошад 1400 сомонӣ. Анаи фирменни печкаи калон, қабурғадор дуқавата меган, қафош полкаи гулдор дорад, нархи 1600 сомонай. Хоб даршам калонтарай, катёлшам 25 ва 25. ишам ҳам хел дар комплектиш ҳам хел хокстаргирак дорад. Хоб чӣ хеле ки гуфтем оҳанаш 3 мм иш краскадор, тавош чугун, чугуншам ҳам хел 25 ва 25 калон.
резинои калонтарам партофта мегирем. Ида ишам ҳам хеле тағйиротча дорад. Хафош полкадор. Ана каседа кадом намуди печка маъқул шид муроҷиат мекунед. Рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд дӯстони азиз. Дастафкарам дорем ҳама ҷо. Раҳои дур дастафкаш ба маслиҳат аст, раҳои наздик бошад дастафкаш бепул. Ай 1150 сум то 1650 сума печкаҳо дорем. Ина марҳамат. Кадом намуди печка маъқул шудагӣ бошад муроҷиат мекунед. Иншоалло мо ба шуморо мерасонем. Дӯстони азиз, касе гирифт барака ёбад. Ҳамада барори кор саломат бошед.